ассалому алайкум дӯстон, шумо шабакаи Knockout TG-ро тамошо доред ва мо имрӯз оиди якчанд хабарҳои нав ва анонсҳо гап мезанем. барои пешравии шабака яду комментария нависем ва лайка шатақати задана фаромӯш насозем. дастгирии шумо барои мо муҳим аст. аз сидқи дил миннатдорӣ худамонро ба ҳамшарики расмӣ таксапарки УНО барои сарпарастӣ мерасонем. гаптон надорам. комиссияи паст ва пардохти фаврӣ дар як лаҳза бо промокоди Knockout TG. Ссылка дар описании видео. Расман Фаридун Одилов бар зидди Элхан Мусаев дар турнири ACS 61 дар шаҳри Москва рӯзи 11 август набард мекунанд. дар ин бора созмони ACA хабар дод. хотиррасон мекунем ки муҳориба дар вазни нимвазнин баргузор мегардад. ҳамчунин набард дар якчорфинали Гран-при мубориза барои соҳиб шудани 1 миллион рубли русӣ мешавад. рекорди касбии терминатори тоҷик 16 ғалаба, 2 бохт, 2 мусовӣ мебошад. аз Элхан Мусаев бошад 10 ғалаба ва 1 бохт дорад. албатта аз ҷиҳати маҳорат, тайминг ва дар ҳолати замин ва ҳам дар ҳолати росто Фаридун назар ба Элхан маҳорати баланд дорад. аммо пешгӯӣ кардани ин муҳориба ғайриимкон аст, зеро ҳарду ҷанговар дар серияи ғалаба қарор доранд. бинобар аз ҳамин хотир умедворам ки ҳардуи ин ҷанговарон баҳри мухлисон як муҳорибаи хуб ва фаромӯшнашавандаро пешкаш мегардонанд. дӯстон, дастгирӣ кардани терминатори тоҷикро фаромӯш насозед ва дар зери видео ҳатман Фаридун ба пеш нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. Пауло Коста шарти ҷанг бо Ҳамзатро шарҳ дод. дар ин бора ӯ дар YouTube шабакаи 1 соат MMA чунин гуфт: ман фикр мекунам муҳориба бо Ҳамзат баргузор мегардад ва онҳо ин набардро дар Абу-Даби моҳи октябр баргузор кардан мехоҳанд. аммо мушкилӣ дар он аст ки ба ман лозим меояд ки 6 моҳ, яъне ним сол интизор шавам. созмони UFC намехоҳанд ин муҳорибаро барвақттар аз моҳи октябр баргузор кунанд, чунки барои онҳо набардҳои шавқовар дар Абу-Даби лозим аст. ман мехоҳам ки онҳо то ин муҳориба як муҳориба дар моҳи июн барои ман ташкил кунанд. агар ташкил кардан nachоҳанд, пас ба ман ҷубронпулӣ диҳанд. айни ҳол мо ин ҳолатро гуфтугӯ карда истодаем, гуфт Коста. албатта дар ин бора ман чӣ гуфтаниям? чӣ гунае ки мебинем дар аввал ташкилоти UFC ба мо ваъда доданд ки пас аз моҳи Рамазон набарди Ҳамзат баргузор мегардад. аммо чӣ хеле ки дида истодаем, ба Ҳамзат Чимаев моҳи октябр дар Абу-Даби набард пешкаш карда истодаанд. мухлисони Ҳамзатро мебояд ки 6 моҳ баромади Ҳамзатро интизор шаванд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? бо ин гуна равиш ва темп Ҳамзат имсол чемпион шуда метавонад ё не? дар зери видео фикратонро нависед. мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. Расман ҷанговари тоҷик Лоиқ Раҷабов бар зидди ҷанговари полшагӣ Матеуш Ребецкий дар турнири UFC Fight Nights санаи 24 июн набард мекунанд. рекорди касбии Матеуш Ребецкий аз 17 ғалаба ва 1 бохт иборат мебошад. дар UFC бошад рекордаш мисли рекорди Лоиқ аст, 1/0. стили ҷангии Матеуш Ребецкий ҷиу-ҷитсуи бразилӣ мебошад. охирон маротиба Матеуш санаи 14 январи соли ҷорӣ Ник Флорро бо қарори яковозаи доарон шикаст дода буд. ҳамчунин Лоиқ Раҷабов низ рақиби худ Эстебан Рибовичро бо қарори яковозаи доарон шикаст дода буд. ҳамакнун Лоиқ Раҷабовро ҷанги хуб интизор аст. хотиррасон мекунем ки айни ҳол Лоиқ Раҷабов дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ба Лоиқ Раҷабов дар муҳорибаи дар пешистода омодагии хуб ва ғалабаи дурахшонро орзумандам. шумо низ дӯстон дар зери видео дастгирӣ кардани Лоиқро фаромӯш насозед, зеро ин барои Лоиқ муҳим аст. дар ҳамин ҷо видео ба охир мерасад. то видеоролики навбатӣ, тансияту хонаобод бошед.